дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сафари кории пешвои муаззими миллат дар вилояти Хатлон. Сарвари давлат дар ноҳияи Қубодиён бинои шӯъбаи маорифро ифтитоҳ намуданд. таълим хубу бозӣ не, вазорат камбудии кӯдаки санаҳои хусусии Тоҷикистонро ошкор кард. муҳимтарин санаҳои моҳи ноябр дар Тоҷикистон. ҳушдор аз сардӣ ва борону барф дар Тоҷикистон. асосгузории сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Қубодиён аз ҷараёни даравишолӣ дар хоҷагии деҳқонии Бобои ҷӯра ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ боздид намуданд. заминҳои корами обию лалмӣ, истифодаи самараноки он, дастгирии хоҷагидорон ва риояи қоидаҳои агротехникӣ фаровонҳосилиро дар ноҳия таъмин ва сатҳи зиндагии сокинонро беҳтар гардонид. дар ҳамин ҷо пешвои муаззими миллат бо таҷрибаи парвариш, нигоҳубин ва ҷамъоварии ҳосили фаровони шолӣ дар хоҷагиҳои пешқадами ноҳия шинос шуданд. хоҷагии деҳқонии Бобои ҷӯра соли 2016 аз ҷониби Муродулло Мусоев ташкил гардида ба парвариш ва истеҳсоли намудҳои гуногуни зироатӣ кишоварзӣ машғул мебошад. имсол аҳли заҳмат баъд аз ҷамъоварии ҳосили асосии Макка барои дон дар майдони 301 кишти такрории шолӣ гузаронданд ки самараи хуб ба бор овардааст. роҳбари давлат зимни суҳбати самимӣ бо мутахассисону хоҷагидорон таъкид намуданд ки кишоварзони мамлакат дар ин шабу рӯз бояд аз боду ҳавои мусоид самаранок истифода намуда сари вақт ҳосилиро ҷамъоварӣ ва фаъолиятро ҷиҳати васеъ гардонидани майдони кишти тирамоҳӣ ҷонок созанд. дар намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ба сарвари давлат дастовардҳои аҳли заҳмати ноҳия муаррифӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки дар мавсими имсола кишоварзони ноҳияи Қубодиён дар ҳамаи бахшҳои хоҷагидорӣ ҳосили фаровони ғалладонагӣ, сабзавоту колезӣ ва меваҷот ба даст оварданд. дар ҳамин ҷо роҳбари давлат ҳамзамон бо намунаи ҳунари занону бонувони чирадасти ноҳия шинос шуданд. дар намоишгоҳ асосан маҳсулоти кишоварзӣ, нонӣ ва таомҳои миллӣ муаррифӣ гардиданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Қубодиён бинои шӯъбаи маорифи ноҳияро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бино аз 3 ошона иборат буда дар он 12 ҳуҷраи корӣ, китобхона, меҳмонхона бо 3 ҳуҷра ва маҷлисгоҳ бо 90 ҷойи нишаст мавҷуд аст. дар шӯъбаи маорифи ноҳия 28 нафар аз ҷумла 8 зан фаъолият менамоянд. зимни шиносоӣ бо шароити кор дар иншооти нав сарвари давлат маорифҷони ноҳияро ҷиҳати истифодаи самараноки имконияти фароҳам шуда боз ҳам баланд бардоштани сифати таълим ва дар роҳи хиштаншиносӣ ба камол расонидани насли наврас вазифадор намуданд. ҳамзамон роҳбари давлат бинои раёсати агенти иҷтимоӣ ва нафақаи насти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ба истифода доданд. бино аз 2 ошона иборат буда дар ошонаҳои якуму дуюм китобхона, бойгонӣ, ҳуҷраи корӣ мутахассиси бахши ба ҳисобгирии инфиродӣ, кор бо соҳибкорони инфиродӣ, равзанаи ягона, 6 ҳуҷраи корӣ ва толори маҷлис ҷойгир аст. аснои шиносоӣ роҳбари давлат аз шароити муҳайё гардида дар бинои мазкур изҳори қаноатмандӣ карда масъулинро барои боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани фаъолияту хизматрасонӣ ҳидоят намуданд. вазъи иҷрои стандарт, нақша ва барномаҳои таълимӣ дар муассисаҳои томактабии хусусии Тоҷикистон дар ҷаласаи мушовараи Вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ баррасӣ гардид. ба иттилои дафтари матбуоти Вазорати маориф дар ҷаласа зикр гардид ки айни ҳол дар ҷумҳурии 130 муассисаи томактабии хусусӣ фаъолият мекунанд. таъкид шудааст ки тибқи талаботи стандарти давлатии таҳсилоти томактабӣ дар Тоҷикистон бозӣ қисми таркибии тарбия ва таълими томактабӣ буда саломатии ҷисмонӣ, инкишофи ҳаракат ва фаъолият аз талаботи асосии қисмати заминавии нақшаи таълимии муассисаи томактабӣ мебошад. ҳарчанд дар бархе аз муассисаҳои хусусӣ шароити мусоиди таълиму тарбия фароҳам оварда шуда бошад ҳам мутаассифона қисме аз муассисаҳои томактабӣ оддитарин шароит аз қабили айвончаи дамгирӣ ва фароғат, майдонча ва ҳавзи шиноварӣ ва бозичаҳои муосиру безарарро надоранд, омадааст дар иттилоия. вазири маориф ва илми Тоҷикистон Раҳим Саидзода дар пайи шунидани гузориш дар мавриди муассисаҳои томактабӣ барои ислоҳи камбудиҳо дастур дод. аз ҷумла мудирони муассисаҳои таҳсилоти томактабии хусусӣ муваззаф шуданд ки барои бо кадрҳои соҳибихтисос таъмин намудани муассисаҳои томактабии хусусӣ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намоянд.
сокинони тоҷикистонро дар моҳи ноябр якбора таҷлили чанд санаи муҳими давлатӣ ва 9 рӯзи истироҳат интизор аст. моҳи ноябр дар тоҷикистон якбора 4 ид аз ҷумла рӯзи сарқонун 6 ноябр, 10 ноябр рӯзи милитсия, 16 ноябр рӯзи президент ва 24 ноябр рӯзи парчами давлатии тоҷикистон таҷлил мешавад. азбаски санаи 6 ноябр ба рӯзи якшанбе рост меояд, аз ин рӯ тибқи қонунгузории кишвар рӯзи аввали ҳафта низ истироҳатӣ эълон мешавад. ҳамин тариқ дар моҳи ноябр тоҷикистониён 9 рӯз истироҳат хоҳанд кард. аввалин таътил рӯзи якшанбеи 6 ноябр баргузор мешавад. рӯзи конститутсия мақоми давлатиро дорад. бо шарофати ӯ тоҷикистониён якбора аз 5 то 7 ноябр 3 рӯз истироҳат мекунанд. ба дунболи он аллакай 10 ноябр дар мамлакат иди ҳокимони қонуну тартибот рӯзи милитсия таҷлил мешавад. тибқи анъана дар ин рӯзи корӣ дар душанбе ва дигар шаҳрҳо бахшида ба кормандони вазорати корҳои дохилӣ чорабиниҳои идона ва консертҳо доир мегарданд. рӯзи чоршанбе санаи 16 ноябр дар ҷумҳурӣ рӯзи президенти тоҷикистонро таҷлил мекунанд. ин сана 15 апрели соли 2016 бо қарори парлумон ба рӯйхати идҳои давлатии ҷумҳурӣ ворид карда шуд. санаи ниҳоии муҳими моҳ санаи 24 ноябр рӯзи парчами давлатӣ хоҳад буд. дар тамоми мамлакат дар муассисаҳои давлатӣ ва кӯчаҳо парчамҳо ҷилвагар мешаванд. дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳавои номусоид пешгӯӣ мешавад. бино ба гузориши кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи кишвар дар ҷумҳурӣ ҳавои номусоид дар назар дошта шуда дар водиҳо боронҳои пуршиддат мепуранд ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ ва назди кӯҳӣ эҳтимоли боридани барф зиёд аст. ҳамчунин аз сардии бештари дамои ҳаво низ хабар дода шудааст. бар асари боронҳо пуршиддат омадани селҳо дар баъзе минтақаҳо эҳтимол дорад, афзудааст манбаъ. илова бар ин дар пайи коҳиши дамои ҳаво ва боришот дар роҳҳои кӯҳӣ ба хусус ахбаҳо барфи тар ба симу дарахтон часпида метавонад ҳолатҳои садамавӣ гардад. дар ҳамин ҳол кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз шаҳрвандон ва меҳмонони кишвар хоҳиш мекунад дар чунин рӯзҳои сербориш сафарҳои худ ба минтақаҳоро маҳдуд карда безарурат сафари роҳи дур накунанд. ин ниҳод рафтан ба шикоргоҳ ба қасди шикор, моҳидорӣ ба лаби кӯлу наҳрҳо, ҷамъоварии ҳезум ба домонакӯҳҳоро маслиҳат намедиҳад. ҳамчунин ин ниҳод ба сокинони ноҳияҳои кӯҳиву наздикӯҳӣ дар остонаи фасли сармо гуфтааст, ки бояд захираи ҳезуму ангишт дошта бошанду истифодаи дастгоҳҳои барқиро риоя карда зери дарахту симчепҳо наистанд. аз ронандагон бошад дархост мешавад, ки ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои кӯҳӣ фосилаи байни мошинҳоро назар ба ҳолатҳои маъмулӣ дарозтар гузоранд, зеро дар роҳҳои пурлой ва яхӣ нигоҳ доштани мошин мушкил аст. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.